Ҷонибек Муродов 29 майи соли 1986 дар шаҳри Душанбе дар оилаи ҳунарманди халқии Иттиҳоди Шӯравӣ Ҷурабек Муродов ба дунё омадааст. Ӯ ба муаррифӣ ниёз надорад, зеро аз хурдӣ ҳамроҳи падараш ҳунарнамоӣ мекард, дар дилу дидаҳо маъво гирифта буд. Ҷурабек нахуст фаъолияти эҷодии худро аз гурӯҳи боло оғоз карда ва баъдан ба гурӯҳи Вазир гузашт. Баъдан таи 3 сол санъати тоҷикро ҳамроҳи Шабнами Сурайё то Амрикову Аврупо бурданд. Пас аз он ки қарор дошт ба Шабнам ба анҷом расид, худаш танҳо баромад мекунад ва аз зумраи беҳтарину шинохтатарин санъаткори кишвар аст. Чанд қиссаи ҷолиби суҳбати Мубориз Усмоновро ба Ҷонибек Муродов, ки дар доираи барномаи интернетии ин шаб сурат гирифтааст, пешкаши шумо мегардонам. Ҷонибек зиёда аз 15 сол мешавад, ки дар рӯи саҳна ҳастед. Дар пеши чашми шумо чандин гурӯҳҳо пош хӯрданд, аммо мақоматон болотар рафту ҳеҷ паст нашуд. сирри муваффақияти шумо дар чист? Якум, меҳрубонии Худованд, баъдан дуюм, падару модар, дастгирии мухлисон ва шояд дар ҷойи чаҳорум заҳмати худам бошад. Ба фикри ман ҳамин 4 чиз асоси сабаб шуд, ки дар ҷоддаи худ устувор бимонам. То ҷое ман медонам, шумо барои сабти албоми нахустин мошини шахсиятонро фурӯхта будед. Ҳамин тавр? Дар зодрӯзам модарам ба ман мошини тамғаи Некси тӯҳфа карда буд. Он замон ин мошин хеле машҳур буд. Ҳамон мошинро ба нархи $5000 ба писари холаам Синоҷон фурӯхта будам, то ки фаъолияти эҷодии худро оғоз кунам. Ҳоло гуфта метавонед, ки тахминан то имрӯз барои рушди санъати худ чӣ қадар маблағ сарф кардед? Хеле маблағи калон сарф карда шуд. Агар ҳамаи сурудҳо, клипҳо, сафарҳои ҳунарӣ, хулоса тамоми фаъолияти эҷодиямро ҳисоб кунед, тахминан $2 миллион сарф шудааст. Чанд сол қабл бо Шабнами Сурайё ҳамкории муштарак доштед ва сурудҳои бадеҳӣ низ зиёд месурудед. Чӣ шуд, ки ду сарояндаи номвари кишвар таи чанд соли охир ҳамкории муштарак надоред? Ману Шабнам қарордоди 3-сола баста будем ва аз соли 2007 то соли 2010 якҷоя кор карда, баъдан ба анҷом расидани қарордод ҳамкории мо низ хотима ёфт. Бисёриҳо овоза карда буданд, ки гӯё ман Шабнамро ё Шабнам маро машҳур карда бошад. Мо ба мардум нишон додем, ки дар алоҳидагӣ низ машҳур шуда метавонем ва дар ҳақиқат ин корро кардем. Падаратон аз шумо розӣ ҳастанд? Шумо бояд ин саволро ба падарам медодед, лекин он кас аз ман розӣ ҳастанд ва боварӣ низ дорам. Ҳатто вақтҳои охир то либоспӯшиашон аз ман маслиҳат мепурсанд, ки кадомашро пӯшанду кадомашро напӯшанд. Ба касе пӯшиданест, ки як маротиба оиладор шуда аз ҳамсаратон ҷудо шудед ва як фарзанд низ доред. Донистан мехоҳем, чунон ки шумо дар ҷоддаи санъат комёб ҳастед, ҳамин гуна дар ҳаёти шахсӣ низ муваффақед ё на? Албатта муваффақам, аммо намоиш додани зиндагии шахсии худро дӯст намедорам. Масалан, наметавонам, ки расмҳои занамро дар интернет гузорам ва ба ҳама нишон диҳам. Сирру асрори шахсии ман бояд аз хонаам берун набарояд. Чанд вақт мешавад, ки расман оила доред? Зиёда аз 1 сол мешавад. Як муддати муайян муҷаррад будед ва баъди дубора оиладор шудан чӣ ҳиссе шуморо фаро гирифтааст? Инсон ба хотири 3 чиз оиладор мешавад: ошиқӣ, хурсандии падару модар ва зиёд кардани насл. Баъди ним соли фикр карданҳо ба қароре омадам, ки оиладор шавам, зеро муҷаррадӣ ҳам ҳад дорад.
имрӯз падару модарам хурсанд ва худаму ҳамсарам хушбахт ҳастем.